лоиқ, марҳилаи омодагии шумо дар Стэнфорд чӣ гуна гузашт? Ва шуморо кӣ машқу тамрин дод барои ин набард? омодагӣ хуб гузашт. бо роҳбарии Хенри Хуф ҳамчунин ҳама мураббиён кор карданд, маро ба финал омода карданд. умуман ҳамаш хуб гузашт. ба ҳама маълум аст ки дар Флорида ду мактаби бузург ҳаст: Стэнфорд ва American Top Team. шумо яке инро муаррифӣ мекунед, рақиби шумо мактаби дигарро муаррифӣ мекунад. барои шумо ин лаҳзаи муҳиме, ки зали мо бар зидди зали онҳо ҷанг мекунад, ё ин ки шумо барои худатон ва барои давлати худатон инро мекунед. не, ин тавр нест. ман ҳатто ба ин диққати ҷиддӣ ҳам намедиҳам. ман чанд сол аллакай муаррифгари клуби Акбар ҳастам. ин клуби миллии мо аст, клуби ҷангӣ. ҳамчунин ман дар Стэнфорд машқу тамрин мекунам. албатта ман мехоҳам ки Стэнфордро низ муаррифӣ кунам. ҳатто ман дар ин бора фикр накарда будам. ман намедонам байни онҳо ягон рақобат ё ин ки хашму бахилӣ ҳаст. умуман ман инро фикр накарда будам. барои ман ғалаба кардан барои худ, барои давлати худ ва барои клуби худ муҳим аст. чӣ хеле ки мо медонем, формати ПФЛ дар як сол якчанд набард баргузор кардан аст. фосилаҳо байни ҷангҳо хело кам аст. шумо ин форматро хуб қабул мекунед? оё ин формат шуморо илҳом мебахшад? чунки ин формат доимо шуморо дар формаи варзишӣ нигоҳ медорад. ва ин ба шумо писанд аст ё не? албатта, шахсан ин формат ба ман писанд нест, чунки буданд лаҳзаҳое ки пас аз 25 рӯз дигар турнир сар мешуд. ту ҳатто наметавонӣ истироҳат кунӣ. ҳатто пас аз вазнпартоӣ вазни худро доштан хело мушкил аст, чунки организм гушнаву ташна мемонад. хоҳиши бисёр хӯрданро дорӣ. ҳамчунин хуб мешуд агар ҳар 3 моҳ пас ҳадди аққал ҷанг мемонданд, ё ин ки ором мешудем ҳамин тавр, то ки организм истироҳат мекард. савол дар бораи тахаллуси шумо аз куҷо пайдо шуд? ба мо нақл карда метавонед? ҳангоме ки дар Қазоқистон ман ҷанг доштам, ин дуюмин ҷанги касбии ман буд. ва вақте ки манро ҳамчун ҷанговари довталаб эълон намуданд ва ғайраҳо, вақте ки маро бо тахаллуси панҷаи ягуар эълон намуданд, ман ҳайрон шуда будам. ман фикр кардам ки онҳо маро нагуфтестанд. ман фикр кардам ки ягон хатогиае, аммо намедонам бо кадом сабабҳо маро ҳамин хел эълон карданд. намедонам, шояд онҳо ба нафаре тахаллус монданӣ буданд, ки маро ҳамчун гигант эълон мекарданд ва аз ҳамуҷа ҳамин ном тахаллуси ман шуд. савол дар бораи ҷанги дар пеш истода. шумо рақибро чӣ гуна баҳо медиҳед? рақибро ба худ мувофиқ медонед ва бартариҳои худро назар ба рақиб дар чӣ мебинед? мувофиқ ҳаст нест, ин мушкилии ман нестай. аммо бартариҳо назар ба рақиб мебинам ки ман тезтар аз рақиб ҳастам. аз ҷиҳати тактикӣ дар ман арсенали бисёр вуҷуд дорад назар ба рақиб, аммо рақиб ба фикри ман камтар номувофиқ аст. аммо дар ин ҷо ягон хел мушкилӣ нест. барои он ки яке аз рақибони ман, Алекс Мартинес буд, ки ӯ ягон ҳаракат надошт, аммо ӯ мувофиқ набуд. аммо ман гузаштум ва ишам мегзарам, иншааллоҳ. савол дар бораи ҷанги аввали шумо бо Наталь. ҳама ҷанга диданд ва ин ҷангро яке аз ҷангҳои беҳтарин ҳам мешуморанд. ҳама мухлисӣ мекарданд ва ҷанги бегоҳ низ буд. ҷанге ки рӯзи чоршанбе шуморо интизор аст. фикр мекунед ҳамин тавр мешавад? ё ин ки шумо бо диққат ҷанг мекунед? ва шумо чӣ фикр доред? набарди беҳтарин мешавад? албатта ман ҷанговари беҳтарин ҳастам, ки наметавонам дар як равиш набард кунам. ман равиши пастро дар назар дорам. ва ҳамчунин ман хело сахт мехоҳам ғолиб шавам. намедонам, аммо ман фикр мекунам набарди беҳтарин мешавад. барои он ки ман мехоҳам дар муддати кӯтоҳ ғалабаро ба даст орам, агар ин имконият шавад. ҳамчунин намедонам, ин аз ҷанг вобастагӣ дорад, аз рақиб вобастагӣ дорад. ӯ чӣ гуна худро идора мекунад.
агар ӯ бодиққат кор кунад, пас ман ҳам кӯшиш мекунам бодиққат набард кунам, то ки қувваи бисёр сарф нашавад. Great. Good luck in this fight. Спасибо. Thank you. Mardo Iloi,